7000 рубл ё ки 7000 мАч? Нафаҳмидам. Моделҳои Tecno ай 7990 рубл дар магазини Realphone сар мешаванд. 4 моделе ки дар байни моделҳои Tecno стилни дизайн доранд ва моделҳои буҷетни, яъне моделҳои арзон мешаванд. Салому алайкум дӯстон, имрӯза абзори кӯтоҳ дар бораи 4 моделе ки на арзони арзонанд, на қимати қимат, яъне мақсад телефонҳои буҷетниро мо вибр кардагем. Телефонҳои моделҳои Tecno ва моделҳои Tecno бошад, моделҳои Tecno Go 1 дар магазини Realphone сар мешавад ки як сол пеш модели Tecno Spark Go 2024 буд ва ин сол бошад 2025 модели Tecno Go 1 бировардагианд ки дар даруни комплектатсияи ин модел защитная пленка, чехол, кабел, блок, тамоми чиз мешавад. Дигар ягон чиз телефонда харидорӣ намекунед. Шумо дизайн телефонро бинед ки чӣ хел телефон дизайн дорад, дута камера дорад, яъне ранги телефонҳое ки айфонҳои 13 обични 14 обични да камераган ранг ҳама моделҳо бировардагианд. Ва ин модел боша бародарои азиз, телефон 120 Гц экранаш кор мекунад. Камераш боша 13 мегапиксел ва 8 мегапиксел мешавад ки батарейкаи ин телефон 5000 мАч мешавад. Ва телефон памяти 64 ва памяти 128 ГБ мешавад ки процессораш Tiger T615 мешавад телефонора. Ва камераш хеле ва экранаш хеле гуфтем 120 Гц кор мекунад. Бо плюси ҳама хубаш дар чие ки ҷои зарядякаш Type-C, колонкаш стереодинамика ҳамаи боло, ҳамаи пол мехоҳад телефонора. Нархи телефон дар магазини Realphone 7990 рубл. Ба ҳамин нарх метавонед ки шумо дастрас кунед, яъне харид кунед. Модели дигар боша модели Tecno Spark CC ки модел дар майни моделҳои Tecno моделҳои буҷетни ҳисоб мешавад ва телефон дар даруни комплектатсияш защитная пленка, кабел, чехол, блок, ҳама чиз оригинал дар даруни комплекти худаш мешавад. Ва телефон дизайнша ба шумо нишон метиҳам. Худтон бинед ки телефон чӣ хел дизайн дорад. Телефон бисёр хубиҳо дорад, чӣ мои телефони Tecno Spark Go 1 да. Ин телефон памяти 4 ба 128 мешавад ва 158 ГБ мешавад. Tecno Spark CC оперативкаи 4 мешавад ва оперативкаи 8 мешавад телефонора. Камераш бошад 48 мегапиксел, экранаш 120 Гц плавни экран кор мекунад, 5000 мАч батарейка ва 18 ватта бистра зарядка дорад. Яъне блокбитянаш 18 ватта бистра зарядка поддержка мекунад. Ва ин телефон ҳам боша стереодинамика ҳамаи боло, ҳамаи поён колонкаш мехонад. Дизайни телефонро бинед чӣ хел мисол телефон дизайн дорад. Телефон свети сафед, свети сиёҳ ва свети зелёни мешавад телефонора. Нархи телефон бошад дар магазини Realphone 11500 рубл сар мешавад. метавонед ки ба ҳамин нархҳо харидорӣ кунед. ва телефони навбатӣ бошад телефони Tecno Spark C Pro. Моделҳое ки нав биромадагианд Go 1, CC ва телефони Tecno Spark C Pro. Дизайни телефонро ба шумо нишон метиҳам. ин телефонам дар даруни комплектатсияш защитная пленка, чехол, кабел, блок, тамоми чиз дорад. ва ин телефон бошад, яъне телефони Tecno Spark C Pro. Экранаш AMOLED якум плюсаш, дуюм плюсаш экранаш 120 Гц кор мекунад. сеюм плюсаш оперативкаш 8 мешавад бо плюси 8, яъне 16 мешавад. бо як плюси дигаш нисбат ба телефонро чие ки 33 ватта бистра зарядка дорад. ва процессораш боша Mediatek Helio G 100 мешавад. Камераш 108 мегапиксел. Дизайнша бинед ки сета камера ва якта спичка дорад. нархи телефон дар магазини Realphone 14990 рубл, памяти 128 ГБ мешавад. телефоне ки айҷети заряд ягон танқисӣ намекашен, яъне батарейкаш 7000 мАч мешавад. ин телефони Tecno Neo 6 Power. дар даруни комплектатсияи телефон защитная пленка, чехол, кабел, блок, скрипка, документатсияи компанияи Tecno. агар ки харидорӣ кунед магазини Realphone, яксола гарантияи магазини Realphone дода мешавад. ва телефон боша 7000 мАч батарейка дорад ки айҷети заряд ягон танқисӣ намекашен. як рӯз, якним рӯз, даже 2 рӯз барои одамое ки мисол камтар истифода мекунанд, гарантияш карди телефон мебарад зарядаш. ва телефон боша 33 ватта бистра зарядка дорад. процессораш Mediatek Helio G 99 мешавад. экранаш 120 Гц кор мекунад, 50 мегапиксел
камера дорад телефон ва телефон памяти 8 ба 128 га ва 8 ба 256 га мешавад. ҷои зарядиякаш Type-C, колонкаш стереодинамика, яъне ҳамаи боло ва ҳамаи пӯл мехонад телефонҳоро. Фронталная камера 16 мегапиксел. Нархи телефон дар магазини Realfone ай 15500 рубл сар мешавад, яъне памяти 8 ба 128 гаш. ин буд абзори кӯтоҳ дар бораи моделҳои Tecno, яъне моделҳое ки арзонанд, қиматам нестанд ва аз ҷиҳати батарейка ҳам хубанд. Аз ҷиҳати комплект агар гирем, ҳама чиз дар ин комплектда дорад, дигар ягон чиз дигар дар паин кунӣ расход намекунӣ. ва нархҳошон бошад ки хеле гуфтум ҳамин нархҳоанд. агар ки шумо ай дига нархҳои телефонҳо бохабар шудан хоҳед, телеграм канали Realfone Москваро пайгирӣ мекунем. дар инҷа айрӯи цвет, памят, оперативка ҳамашон нархҳошон зина ба зина, яъне ҳам қимат ҳам арзон шумо дадиай метавонед ки вибр кунен. ин буд телеграм канали Realfone Москва. агар ба шумо телефонҳо маъқул шуда бошанд, доставка ба тамоми областҳои Россия, Тоҷикистон ва дарни Москва да бошен, агар то пеши метротона доставка хоҳем кард. доставка дар магазини Realfone ай 300 рубл сар мешавад. Тоҷикистон боша ай 700 рубл. рақамҳо дар болои экран. агар ягон информация ки ман ба шумо дода натонистам, метавонед ки занг занен, операторҳо ба шумо оперативни ҷавоб хоҳанд дод. ва агар ягон саволи дар паи телеграм дошта бошен, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг зада пурсон шавен, ай нарх номаи телефонҳоам пурсон шавен. با شما بود مگزینی Realfone.